духтарако пеши Гулноза омадаги марҳамат бисёриё пурсиданд ки Гулноза киҷо шид бори нав овард наовард марҳамат имрӯз суроғ карда пеши Гулноза омадагем бозори Корвон тарафи пажарка байни якуму дуюм дарвоза 118 магазин ряди магазинҳои шишагӣ. Ассалом ира бинен меша раҳмат нигоҳ кунен киртай пуштаги хича бинен чиха хушрӯва и бори навая фасон модели нав и чанд пулай 1600 сомон 1500 сомон метиҳад. Диден духтаро ина бо расветка доштай 1600 сомон 1500 сомон да метиҳанд бархти фасонай ай пеш аҷоибот блеск метиҳад манаи сиёшам будая ина марамат ай бо сабзам дошта ина бардовиша маникенда бинен чи хел хушрӯвай бо ай сабзам дора мана бо сиёшам нишонтон бутим бинен да духтаро марҳамат ҳамаш фасон мана ана баъд бо сабз дора қахшрӯваи сабзшама бархтои оригиналай духтаро бо биёин ина ай пеш бинен сангошам сангои тозаяй ина духтаро диден сангош чи хелай ай пеш худаш маълумай чи хел борай мана пушту пеш ҳамаш обши сангои фасон дора воима боия 1600 1500 сомонда ҳамин моделаш мода метиҳанд рақамашон ҳаст касе наметавона омада нависен доставкатон мекунанд ва духтаро нигоҳ кунен бархитои ҳафтранг овардаи Гулноза ҳам қохушрӯвайра бинен бори Дубай ҳафтранг беҳад фасон чанд пулаи навинка 1800 сомон 1800 сомон паташ баланди хушрӯ ина диден чихе фасонай ҳам кори дастӣ дора диден ина цветҳои дигараш ҳамоз нишон метам маникенда бинен чихе фасонай моделош ҳархела будая глош ина моделош ҳархелае размеро ҳаст марамат Гулнозада нависен ина зарча бинен чихе хушрӯ марамат бинависен Гулнозада бо сурат мепартоя интихоб кунен доставкатон мекуна инаишам аҷоибот мана королевский бархтай материалош бозори Корвон тарафи Тилобозор байни якуму дуюм дарвоза 118 магазина ряди магазинҳои шишаги тарафи пажарка хулас биёен ина мунчам астай диден и фасонаш бо дига хелая мана ҳамаш сангчай диден ҳамаш пушту пеша намхе сангча дора и моделиш фасонаш дига хел инош боша бо дигарай ана баъд болора нигоҳ кунен уну цветчам хушрӯа беҳад фасон марамат метавонен пеши Гулноза биёен омада наметонен нависен хичон шумода доставка мекунанд касе бархати хушрӯ гирифтанӣ боша инам пеши Гулноза биёен ина бори наваш омадагай нигоҳ кунен чихе нусхои фасони бархта овардай бори Дубай оригиналаш чанд сомае 1600 сомон ягон расветка ягон фасони дигам дора ира нигоҳ кунен ина нигоҳ кунен байра бинен духтаро ина сиёҳуш ҳастай глизард катинаи фасонуш ҳастай ҳамаш хушрӯа инаи боло ҳамаш ҳамин нархай 1600 ҳа ина нигоҳ кунен ҳамин болода ҳамаш 1500 1600 сомонай мана метонен пеши Гулноза биёен омада натонен хичон шумода доставка мекунанд бозори Корвон тарафи пажарка байни якуму дуюм дарвоза 118 магазин ряди магазинҳои шишагӣ бархитои хушрӯ дора Гулноза нигоҳ кунен я намуд моделҳои фасон овардагай боварӣ дорум ки ай пеш бинен бо маҳқули бадтон мешавад беҳад хушрӯва нохира бинен чӣ новинкае ки мебиёя якум мебиёра Гулноза иққай хушрӯвай Гулноза бори навая аҷоиб ира бинен дигар цветошам ҳастай духтаро марҳамат ҳам фасон интересне ҳаст ки ина паго бо дигар цветошам мебиёмадай нигоҳ кунен и остинаш аҷоиб хушрӯ места марҳамат чанд пулаи 1500 сомон ҷои пилгириш духтаро марҳамат ина бардови шунавай сиёҳуш хушрӯвай падбаланда намаш ина фиолетовиша бинен бо чихе фасонай марҳамат ай пеш машмода нишонтим хушрӯгиша бинен духтаро мана ҳам материалаш фасонай падбаланди хушрӯвай шарф дора на бо ҳам фасонаш аҷоибай марҳамат пеши Гулноза биёен духтаро агар ки киртаи Дубай гирифтанӣ бошен пеши Гулноза биёен новинкаҳои зури зур овардагай бозори Корвон тарафи пажарка якум дарвоза 118 магазин ради магазинҳои шишагӣ баъд нигоҳ кунен айнаи модело дора инам ҳози бисёр якум Гулноза оварда буда ҳамин модела ина ҳози нигоҳ кунен чихе фасони хушрӯзи ҳама гирифтаистай зурайда ё чанд пулан
1300 сомонай. Диден чӣ хушрӯчай. Мана метавонед аз инам интихоб кунен. Аз инам расветка омадагиай бархтои оригинал 1300 сомон. Мана инай пешам гул дорад. Дидани узоруш? Ози чанд пулаи? 1400 сомон. Мана пешаш гул дорад. Баъд нигоҳ кунед духтаро. И тарафа биненда болопӯшои фасон. И талхабаргшам бидай диден? Ина кам мондагия. Ина нигоҳ кунед болопӯшоша бинен. Ҳамаш моли Дубай. Марамад беҳад хушрӯ. Аз иноям ҳама намуд Ван Клиф дар корай, дождик дар корай. 700 сомонӣ диден? Аксаш дагиай. Ҳамаша 700 сомон кардагиай Гулноза. Мана. Хулас, кадомаш маъқул мешава? Муроҷиат кунен. Дарава как шумода доставка мекунам. Мана ин фасоншам ҳастай. И бе ҳеҷ чанд сомай? 800 сомон буда, бози 700 сомон скидка кардагиай. Ҳозир 700 скидка шудагиай. Ина намудошам бинед хушрӯа. И чанда? Делое ки ҳама размерош буда, ҳозир неста. Як таги мондагиай, сади распродажа кардагиай. 1200 сомон буда. 1200 сомон, 100 сомон шудагиай барои ки размер мондагӣ нест. Хулас инама. Анаи тройкаҳои Дубая нигоҳ кунен. Дар ҷои Гулноза омадагиай. Духтаро бинен фасониша. Чанд сум карден? 1100 сомон будан, 100 сомон Ина. кардагиай. Иёям як таги мондагиай. 1100 сомон будан. Аз ҳисоби кам мондагиай 100 сомонӣ кардагиан. Марамад метавонен пеши Гулноза биёен бо биненда духтаро. Маъқултон мешава. Бозори Корвон, тарафи Пажарка, якум дарвоза, 118 магазин. Магазини Гулноза духтаро. Ҳатман омада бороша тамошо кунен, бинен. Маъқултон мешава.